ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кулоби Бӯстонӣ Чоқтемир бародаро, ҳозира номаш маҳаллаи Бахтобод. Дар ҳамин шаҳри Кулоб бародаро хонаи фурӯшӣ аст дар мана ҳамин гардиш. роҳи омадаи мо аз Кулоби Бӯстонӣ гардиши Сангпар ин тараф роҳи фурудгоҳ мешава ва ин тараф бошад роҳи резиденсия мешава бародаро. Назди мағоза омадем, таги Чинор мегӯям бародарои гиромӣ. Ин хел рост мерем, роҳи хонаи имрӯза мешавад. бародарои гиромӣ, хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин хона аст. Беҳад масоати хуб дорад. Тирезаҳош тарафи кӯчаро нигоҳ мекунад, як ҷои алоҳидаи дигар дорад, дарвозаи асосиш. Инами тараф бародаро морги якаи чила мерава ва роҳи асосии хона ба ана ҳамин тараф аст. Таги Чанори Чоқтемир мегӯянд, ҳама медонад. Дохили хона мешавем. ҳавлии имрӯзаи мо масоат 8 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. бародарои гиромӣ, дар ин дохил хонаҳо ҳастанд ва дар даромадгоҳ нигоҳ кунед, як хонаи дигар доранд. нотамом аст таъмир мекунед, медонед зиндагӣ мекунед. Так хона дорад, дута даромадгоҳ. дар инҷа ҳаст ошхона ва дар ин тараф ҳамому ҳоҷатхона. бениҳоят ҳавлии калони хуб аст. масоаташ 8 сотиқе бародарои ман. 8 сотиқ замини назди ҳавлигӣ бо чунин хона. хонаи деҳа бародаро, хонаи оддӣ бо хишти лоҳӣ аст. мерем дохили хона. бародарои гиромӣ, дохили хонаҳои имрӯза шудем, ёкин як хона, ду хона ва се дар хона дорад. Якта веранти дароз дорад. ҳами веранти худ тоқа 38 квадратай. таш полни подвале бародаро. 38-36 квадрати дигар подвал дорад. веранти дароз. хуб, ин хона маҳкамай. хонаи якумаш бародарои ман. ин хонаи якум ба ҳисоб меравад. ва мана ҳамин хонаш бошад. маҳкам кардага мерем хонаи сеюма нишон метам. дута даромадгоҳ доштааст. мана ин як даромадгоҳи дигараш ва инаш бошад ҳаст хонаи сеюми мо. мана ин сеюм хона ба ҳисоб меравад. ба охири навор мерасем дӯстони гиромӣ. аз хонаҳо баромадем. роҳи такхона аст. 8 сотиқ замини назди ҳавлигӣ гуфтем. Бахтобод номи пештараш Чоқтемир мегуфтанд. нархи хона 350 000 сомонӣ. 350 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулк ҳаст. занг занед, муомила кунед, каме ҳам арзон карда мешавад. барои гирифтани нерӯ, барои гирифтани қувват аз Nitro Energy истифода баред. айни ҳол дар дасти мо Nitro Max аст. бениҳоят маззаи нотакрор дорад. сарпарасти ҳамаи наворҳои мо аст. Nitro.